Ассалому алейкум дӯстони азиз. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хушомадин ҳама каса ба канали ма. Имрӯз дӯстони азиз тарзи тайёр намудани афгански наполеона барои шумо пешкаш мекунам. Ба мо лозимаи 2 стакан орд 400 грамм, 300 грамм маргарин ё сливичный масло боша 70% боша. Албатта 300 грамм сметана дар кора. Сметана 20%, 30% боша фарқ надора. Мешава дар пачка 8 грамм. Қушқи калон разрыхлитель, 7 дона зарди тухм. Тухмои нормальни калонак буд. 7 дона зарди тухм. Аввал орд бо ҳамроҳи разрыхлитель ва маска маргарин тиёрка мекунем. Ана хел умоч тайёр мекунем. Сметанаро якҷоя карда бо ҳамроҳи зардиҳои тухм хамирро мешӯрем. Хамирро бинед на сахти бадай на сусти бад аз даст ҷудо мешавад. Орда ҳамаша аввал наандозен. Аввал 1/2 стаканша андозен, ба боқӣ мондаша меандозен. Агар ки сахти бад нашуд хел ай даст ҷудо меша. Слишком сахти бад нест духтаро. Ба 4 қисм тақсим мекунем. Ҳамаша як хел. 4 та коржи калон мешавад дар листои калони духовкаҳои калонда. Сафеди тухмро 7 дона сафеди тухмро бо 400 грамм шакар, 400 грамм ба миқдори 1/2 стакан шакар мешавад. Ба миксер лат мезанем. Баъд чормағз, як коса чормағз дар кора, 400 грамм чормағз, қабатожда чормағз ҳамроҳ мекунем. Баъд охирон мезанем. Вақте ки сахт шуд, як қошуқи пур кукурузни крахмал ҳамроҳ карда каме дигар 2 дақиқа дигар мезанем ба миксер лат. Тамом тайёр меша бизе барои қабатҳои корж. Тунук мекунем. Ҳар як қабатша дар ҳарорати 150 градус 30 дақиқа мепазад. Дар байни духовка мемонем. Чормағзоро ҳамин хел ба корча майда мекунем. Пирожни песочни мешавад. Қабатош чормағздор, бизе қатӣ ҳам хел болаззат мешавад. Духтаро ҳатман тайёр кунен. Камтар орд пошида хамирро тунук мекунем. Ҳар як зуволачамона бо шакли чоркунҷа тунук карда дар лист мепазем. Умуман дар лист намечаспад. Агар ҳамин хел тефлонови бумага ма мондам, ҳамин хел хушрӯ озод ҷудо шуд. Шумо пергамени бумагарам бумонед, коғазишам мешавад. Хоҳен дар пушти лист пазен, кадоме ки бумага ҳичи надора, пушти листа камтар орд кунен. Баъд ҳамаи хамири тунук кардагира монда бупазенша. Дар пушти лист ҷудо меша, хушрӯ намечаспа. Баъд ҳамин хел бизера ҳамаи ҷошда як хел мекунем. Бизера ҳамин хел бо шакли ҳамин чоркунҷа. Бизе вақте пухт абём метиҳад, духтаро дам мекуна. Бинен ман ҳамаи ҷоша лав ба лави лист кардагӣ нестам, лекин вақте ки паза ҳамаи лист пур мешава, бизе абём метиҳад. Баъд чормағзша ҳамин хел хушрӯ бисёртарак кунем, бомаззатар мешава. Дар ҳарорати паст мепазем пирожнира. Занҳои азиз, мехоҳед ки маблағҳои калон ба даст биёрен, ҳар моҳа маблағи худтона дошта бошед, лекин хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора, ҳар моҳа расход намекунен. Дар 6 моҳ як бор харид мекунен дар ин компания. Танҳо як маротиба, як структура месозен, тамом 2 одам мебиёрен, тамом духтаро. Бениҳоят кори зурай, мастер продажа мешавен. Аз 100 000 рубл маош сар мешава. Бениҳоят маошош баландай. И ширкати атоми ҳаста, ширкати кореягӣ барои шумо шанс медиҳад. Духтаро доруош бениҳоят хубай, ҳатто зобда хемохемуш фоида дора. Хемохем як намуд витамин дора ки барои стресс, барои асаб, барои ҳама намуд касалҳо фоидаи калон мебиёра. Иммунитета баланд мекуна. Духтаро командаи беҳтаринаи командаи хидмай кадомида ки мехоҳад кор кардан, биёен ҳамроҳи мо кор кунен. Мепурсен ки чӣ ба шумо кор намекунен ами ширкатода? Ина ма кор кардистам. Духтаро ширкати нағз буд, ман хостам ки кор кунам, маоши ҳар моҳа дошта бошам. Як фоидаи калон барои оилаи ман мебоша. Гарчанде шавҳаромонам кор ки мекуна, бо мехоҳем худмона маблағи ҳар моҳаи худмона дошта бошем. Духтаро барои ҳамон як ёрдам меша ба оилаи худмон. Бениҳоят кор осонай. Номерои рӯи экранда муроҷиат кунен, корра сар кунен. Ана михел корж пухтак 30 дақиқа меистад дар ҳарорати 150 градус. Пухтам хел қоқак мешава, болош хрустяши мешава, бизеш.
баъд крема дар ҳарорати хона мондагӣ маска боша сливичный ё кремлёвский ҳам боша мешава ҳамё хушрӯанда крем меиста дар ҳарорати хона мулоим шудагӣ бо варёнка 300 грамм сливичный масло ма гирифтам варёнка як қутӣ гирифтам як қутии дига ба миқдори 400 грамм сгушёни молоко ҳамроҳ кардам бо миксер ҳамаша лад задем крем тайёр шуд бисёри бад назанед баъд духтаро ҳамин савол бисёр мешавад ки барои чӣ мебира ҳамин савол омада метиҳанд барои чӣ мебира вақте ки ма фақат дар видео мегӯм ки ҳамаш ҳарорати хонада гарм боша ҳамира иҷро кунед ҳеҷ вақт намебира шумо мумкин ягон чиро хато мекунед ё маскатон хушрӯ мулоим шудагӣ нест дарунаш камтар хунука ё варёнкатон дар холодильник будага ягон таш хушрӯ гарм шудагӣ нестаи духтаро хунук будага ай ҳамун ҳисоб мебира баъд ҳаста иҷода ки маскаҳои фоизи паст доранд фоизи паст ба мисли ки сливичный масло нестанд ина кремлёвский щедрая летарам агар ки варианте ки ҳама метавона тайёр карда агар дошта бошен метавонем ба вайёрам тайёр кунем намебира дигар хеле хел маскҳое ҳаст ки фоизнокӣ равғаннокиш камай ва ё мебиранд и ҳодисарам меша лекин кӯшиш кунед ҳарорати хона дамонен мулоим шудагӣ боша умуман бад намебира инам хел духтаро ма коржи якта корж сета коржа ба бизе пухтам якта корж чорта корж буд чорумгиш бе бизе пухтам барои болош мондан якташ бе bizeyай пухтам камтар бизео дам кадаге ҳамаи коржо якчине бизео камтар дам кадаге баъд мебирем ростиш мекунем болоша украшениша бо хоҳиши дили худтон кунед ма глазури шоколадни хати ҳам хел ороиши оддӣ кардам духтаро мехоҳед агар чормағз болошда пошен ягон какао сгушонка қати якҷоя кунен ороиш тиен болошда мешавай вариантош бениҳоят бисёрай чор қабат баланди хушрӯ мешава пирожни ҳам лаззаташ песочни ба маззаҳакай як намуд пирожние ки мулоим намешава и песочние духтаро кремша бисёр ҳам ки кунен уқа мулоим намешава иҷада гудакора озера овардам прогулка омадем хонамонда наздикаем комсомольский озера гудакода бегаи салқини шамолак буд гуфтам биё бирем пеши озера тамошо кунем ба иҷа катамаранора дидам яке ай у тарафаш ки гуфтам биё бирем пеши катамарано чӣ хелай гудакорая бишинонам ки катамарани инаи вай дора катерои калон дора ва ё ҳам зур 120 сомон 15 дақиқаш аи майдачо 20 дақиқаш 50 сомон баъд майдачош рости гап нафурид оста мерава оли ним норафта ки 20 дақиқа мешава маънӣ надора иқа истодам нигоҳ кардам ӯ картирош да одам бисёр рафтиста бисёрӣ намефурама баъд гуфтам оли ягон рӯз ба ҳама каса мебиёем мешинем мерем баъд аму катерои калонаш 15 дақиқаи роҳ нам намерава ҳами тезда мебиёя баъд хулоса қа тамошо кардем нашиштем омадем баъд иҷада пахтақанд гирифтам кира да ёдиш астаи пахтақанди ки пеш кӯдаки мо монда мехӯрдем пеши дои мо ҳам қа бисёр меовардан ами пахтақанд баъд ами пахтақандаш калони хушрӯ 5 сомонӣ доштаи 10 сомона иҷада кӯдакода 5 сомонаша гирифтам ба яктаи дига бо 5 сомонаи дига худамда гирифтам майдатаро калони хушрӯ кадак лекин аку гуфтам 5 сомонаш иқа калонай 10 сомонаш чанқа боша ҳамиш беҳад калонай худмам як давраҳои ҷавонима ба ёд овардам ҳавасам кард кӯдакода гирифтам хела бод чанд солам гӯем хурдагӣ набудам баъд гирифтам рафтем қати кӯдакои қа прогулка кардем баъд тарафи хона пиёда бо мо пиёдаам равем мешава раҳму наздикай дӯстони азиз парк омадем парки рӯдакӣ ина иглора дидам ай пешхай вапше дигара и буда иҷа телефон да дигар мебия аҷоибот хушрӯ ай мисл то усна ду лави ҳами алейка қати ҳами бохуча қати рафтагия то охирша гулай на зайнабҷонам қати май кӯдако қати ҳама каса омадагем қа бода ҳавои тоза я тамошо кунам ба ваъдатон карда будам ки ҳоли ма ҳамиҷа мебиём навор мекунам ина
табану зима шапарак ин фонтанора бинед духтаро иқа хушрӯ на гулора бинед ҳамқа хушрӯ пеши фонтануда ҳавои тозаи салқина ҳама дӯстони азиз шиштагиян дам гирифтестанд. ай овози фанта роса одамои тамошобинон намешада исусна бара навор кунам одамора бинен ча шиштагия ҳамха то поёна фантана поёнишда дига хела ба поёнда сомония қариб расидемо иқамха прогулка мекунем садбар рафтем ха харид кардем баъд аямуҷа шаурма гирифтем ҳамха шаурмои садбар ба маза будай кадоме ки ами душанбеай жеде буре чӣ бигирем шаурмои садбар беҳад ба маза инаи раҳа бине чӣ хушрӯай раҳ светоша гирон кардам фасон инам кам кам ай ободии шаҳр барои шумо навор мекунам. иҷа хела гаштем духтаро чихеб калонай ҳами парки рудаки ба пуштои сомонӣ ҳамаи ҷош рафтем гаштем кӯдако қати боду ҳавои тоза камтар шиштем асабора ором кардем баъд хона омадем. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгириҳотон барои комментариҳои бениҳоят хуб барои хидма нишон додан як хелеш навистае ки бояд нишон намедоден ма дӯстони азиз хидма ҳамаи ҷо ман якм нишон надодам диемаш дар 5 сол ман як бор барои подписчикое ки ман чанд сола дар каналам астай мехостам бинан гуфтам камтарам ки боша буфаҳманд кира тамошо кардестиянд ба ҳамин хотир мондам ки тамошо кунанд лекин дар асл ман худам намехоҳам ки дар ҳамаи видео нишон додан ман худам ҳавасам надорам хидма нишон диям шавқ нестае ки хидма нишон додан ба ҳамин хотир ман нишон намедодам ҳам иҷозатам нестае агар иҷозатам ки мебуд ман нишонам намедодам духтаро ман ира мехостам гап занам дар навор фақат пушти экран бимонам шумо видеои мара тамошо кунед дастгирӣ кунед лайка фаромӯш накунед ман ҳастам бо шумо Сурайё аз канали Мама Лайф ҳамеша мехоҳам ки подписчиком да ҳамае ки ҳунаре ки дорам бо омӯзонамшон ҳама ёд гирам пухту пазорам иқа мотиватсияра мара пурсиян ай куҷо ту мотиватсия дорӣ ман кӯшиш мекунам ман бисёр ҳами рӯзи дароз кӯшиши ман ҳами пухтан ягон кор кардан барои шумо нишон додан ай духтаро мотиватсия ман ҳама вақт дорам бароям кӯшиш мекунам ки бо корҳои иловагӣ карда бутонам меҳнат шараф аст мегӯянд ку барои ҳамин ҳеҷ вақт дилхунук нашавен дар зиндагӣ ҳамеша кӯшиш кунен ба пеш ҳаракат кунен ҳеҷ вақт ба гапи ҳар касам гӯш накунен мотиватсиятона ягон кас гапи хунук гӯя аҳамият натиҳен фақат ба пеш гапи ҳеҷ кира умуман гӯш накунен фақат зиндагида мубориза барен пеш равен пешравии шумо и бо зиндагитонда як плюс мешавад ҳамаш нағз мешавад дар зиндагӣ бисёри комментариҳоро хондам аз зиндагиҳое ки ноомад овардагиай зиқан ман ҳама вақт ҳамхали занора мегӯям ҳамеша ба пеш то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.